Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бачаҳако, ина телефонҳои беҳу фурӯшиянд. Ина нархошу нархҳои арзон дастрас. Инаи 8800 Samsung. Инаи кнопка калон барои калонсолон. Ина Honor 2 Redmi Note 8 Pro A31 A10. Инаи Fly новинкаи A5 2016. нархаш 800 сум бо арзон мешавад. Fly 600 сум. G5 2016 650 сум. G3 2017 700 сум. G3 2016 600 сум. A3 2015 400 сум. Galaxy 4 400 сум. G2 Prime 2017 400 сум. Grand Prime 300 сум. бародаро, ина телефонҳои дастрас дар шаҳри Бохтар, бозори Фаровон, Марҳамат. Телефонҳои арзон.